Ассалому алайкум, подписчико, тамошобинони азиз. Намиҷа нав Самар занг зад. Самар занг зад, гуфта ки срочно тез ба пеш мана хи биё. Чӣ гап шуда боша намедонам. Ина ман нав ай хона бурумам. Ай хона бурумам, рафтесам пеши хона да намҷо як ҷой дастай. Боз ин ҳастай. Чӣ кори кистай? Бача. Э Самар. Э ма омадам, ту чӣ кор кардӣ? Омадӣ. Ту ёра чӣ кор кардӣ? Ман ёра як план дорам. Я нақшаи гарени калон дорам. Дар хона девона шудем, зиқ шудем. Ромам намёра тайёр кардам, гуфтам намечаспам ку. Намёра тайёр кардам. Ягон скотч нагирифта. Охир гуфтам туфқар мечаспа ки начаспидаста. Ту ёра чӣ кор мекунӣ? Охир дар пеш моҳи шарифи Рамазон ку. Ис нишоте, ис нишоте кия? На, наинҷо най. Алди най, Баҳодурай. Бол бор ду се тай дига давҷай. Часпонди? Я дунё офизай, о. Ис биё беақли обрӯи ёра мерезонӣ. Ина. Ма кофтум ёфтумаш диде на ҳолша чӣ кор кестай? Ягон ҳол не, ёра мегӯм бизанам, эълон бизанам, ёра биёбан ку. Баъд любому мара занг мезанан ку. Охи барои чӣ дако? Чӣ бай тари кардести гуфта? Охи ту медонӣ ки киё ҳам хел мекунанд, киёра тари мекунанд? Киёра? Одамои не бандитора, одамои корои чӣ мекунанд ку Америкада? Э не, э ман ёра барои хакесам ки дигаро занг мезананд, мега акай наин сурата задиан, резки мара занг мезананд ку. Барои адресошон намеёбам дар киҷоан. Барои чӣ? Мерам, ҳечи. Мерам сухани табрикӣ моҳи шарифи Рамазон мегирам аяму. Сухани табрикӣ? О, мардум барои ид? О, барои ид. Бера дальше исе мара. Охи намешава ҳамура пешаш бирай ё хонашон бирай. Инам Наим, Наим ё Алдин. Охи тарира ягон ақли беақл намегирад тари кор кардан да барам ақли магирифт. Э нея намекунем хеле. Намекунем? Нея. Хонашон мерем. Дар куҷое бошанд? Ё ки хонашон гинам Алдин куҷо намешавад 24 соат. Ё Баҳодур футбол да. Ман медонам дар куҷо мешавад. Дар хонашон. Хонашон. Хован. Мерем пешон, мерем мегӯем хеле обрӯи ё мардакора нарезонӣ хеле бандитора хеле мекунанд. Шидагам ё дар кор нест. Дар кор нест, рафтем. Ина дидем чӣ кор кесав зад. Дигаи корта такрор накун. Барои ҳамон тамошобинора гуфтам сухан табрикӣ идона кунам. Барои тамошобино? О, бо барои ки раган? Майлиш. Рафтем. Рафтем мекунем. Салом алейкум тамошобинони канали Самар Қамар. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки ҳар як ҳунарманд, ҳар як овозхона табрикоти идонашона пешкаши шумо гардонем. Имрӯз дар студияи Баҳодур Ҷӯраев ва Шаҳло Давлатова ҳастем ки мехоҳем таманниёти ҳар дуи ин навҷавона баҳри шумо бифаҳмем. Баҳодур Ҷӯраев, Шаҳло Давлатова. Ассалому алейкум. Хуш омадед ба канали Самар Қамар. Марҳамат, таманниёти идонаи худро барои мухлисон. Салом алейкум дӯстони азиз. Самарҷон, Қамарҷон, хуш омадед ба студияи мо. Ина мо айноми Шаҳло Давлатова ва айноми Баҳодур Ҷӯраев ҳаматонро ба иди Рамазон табрик мекунем. Ҳаматонро тани сиҳатӣ, сарбаландӣ, касоне ки ай ватан берунанд, ғарибидан, ҳаматонда Худо сабр битиҳад, соғ саломат ба ватан бигардед. Касе ки касал ӯзи, касе ки чие, ҳаматонда Худо шифои комил бидиҳад. Саломат бошед, зинда бошед. Ба канали Самар ва Қамар подписаться кунед. Салом алейкум акалови. Алейкум ассалом. Мухлисони хешро бо иди Саиди Фитр мехостем табрик бикунед. Саломат бошед. Инак моҳи шариф, моҳи муҳаббат, моҳи кабир, моҳи маърифат, моҳи шарифи Рамазон ба охир расид. Ҳама қисми зиёди мардуми Тоҷикистон дар ин моҳи шарифи Рамазон рӯза доштанд ва нияти муҳаббатшонро ба Худои Таоло боз бештар нишон додану исбот кардану ва ман аз фурсат истифода бурда тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро бо ин иди шариф, иди фитр табрик мегӯям ва медонам ки ҳамаи мо як бо як умед, бо як муҳаббат, бо як орзу даст ба дуо мебардорем ки аз ҳамин сарзамини мо дур кунад ҳамин балоҳоро, Ва ҳамаи наздикон, фарзандони мо, фарзандони падарони мо, ҳамсояҳои моро, наздикони моро дар паноҳаш Худованд нигаҳдор бошад ва ҳамаи он намозҳои хондагитонро Худо дар дафтари аъмоли ҳар яктаи мо навишта гардонад. Дунёмон тинҷ бошад, мамлакатмон тинҷ бошад, зеро ки дар тинҷию оромию осудаҳолиитон саҳнаҳои шӯхиҳои мо ба шумо мефорад. Шумо як хоҳишу орзуи шунидани як суруде пайдо мекунед, яъне ки ҳамеша аз дари ҳар як хонаи тоҷик дар баробари садои азон, садои мусиқӣ, садои ханда берун ояд. Аз Худованди Карим ҳамин орзу мекунам. Тансиҳат бошед, ҳамватанони азиз. Омин. Аллоҳу акбар. Салом алейкум ба ҳамаи бародарону хоҳарону модарон. Ҳамаи шуморо ман ба иди шарифи Рамазон табрик мекунам ва ай Худованд умед мекунем, ки ба ҳамаи мо шумо хонаободӣ, тану сиҳатӣ ато кунад. Баъд чӣ гуфтанем, канали нами Самару Қамарда идгардаки биёин, ҳамада ятай тухм мета, ҳамада ай тухм намонед. Ҳама рӯзи ид ба канали ҳами Самару Қамар биёин, ятай тухмтона бигиред. Не ки медонед чӣ хеле бигӯен тухм мета? Иди нав муборак, ба канали Самару Қамар видео қаторак мегӯй, баъд тухмта мегирӣ. Зинда бошед. Куҷо васфи ту меорем, ба ҷо мо ё Расулуллоҳ, ба ҷо мо ё Расулуллоҳ. Қалам оҷиз мемонад ба васфат ё Расулуллоҳ, ба васфат ё Расулуллоҳ. Салом ба ҳаматон. Иди Саиди Фитрро ба ҳаматон муборакбод мегӯем. Худо кунад, ки ҳаматон дар амн бошед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. Саломат бошед. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ина моҳи шарифи Рамазонам паси сар шид, яъне ки боз иди нав муборак, килча ҳавло қаторак. Иди моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, ҳамеша Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Тамошобинони азиз, на ҳозир Ҷаҳонгири Рустам қатъи гап задам, гуфт дар таи дом беста. Ҳозир ман ина омада истам таи домшон даем, запис дорам, ки як ҷо омада иста, як ҷо мия. Занг зада бурга? Ин ҳамин 15 15 ҳамин. О, биё о, ма хи пасоқа занг шавдам. Ина қафи апай лахм ам буда, апай лахм. Ба зур меофтанд та намози шом ам ана дига омадем. Ман нам дастуя камтара кул қатиям шуда хошо. Нимқола кем гузашт пеш омадем. Беҳтарин, беҳтарин. Ман хеле лаззат кардам, гуфтум хай мерам, бо тоқат кардам. Ҳамин як барои ҳама салом омадам пештон. Барои омадам, ки мақсад таманноти шуморо ба кулли мардуми тоҷик барои рӯзи иди Саиди Фитр пешкаш кунем, мардум таманноти шуморо гӯш кунанд аз канали Самару Қамар. Барои ҳамин гуфтам як таманноти идона. Аввало салом аз номи худ, аз номи кулли санъаткорони Тоҷикистон ба ҳамаи халқи тоҷик хонаободӣ, тансиҳатӣ, иди Саиди Фитра ба ҳамаи тоҷикон муборакбод мегӯем, хонаободӣ. Аввало Худо мегӯем, ки ами касалӣ ки омадагия, беморӣ, беморӣ ки омадагия, аввал амира аз Тоҷикистон, аз кулли дунё, аз ҳамаи ҷо ҳами хел нестиш кунад, ки даракша наёбад дига ҳечка. Худованд ба ҳама хонаи буд бахти сафед. Саломат, саломат, зинда Мо дар ҷавоб шумо дар ҷавоб агар ифтор карда бошед, марҳамат, даъват накунед, ки вақт надорем. Не, ба Худо. Даъват карда рафтем. Тамошобинони азиз, ина Алдини Фахриддин омадаистая, не ки Самар нобуд шид, мо намедонем, ки ҷо нобуд шид, нестай. Дар пеши мардак. Охи съёмка ки садум ака. Кор кори шумо. Ман шуморо биём биҷар. Занг бизанам ждать кунам. Сози ака. Мешава. Антиспирт хай надору бихай. Ма доштум. Дорӣ ту? Ҳо. Шаб биём дастам. Мака. Ту чи антиспирти маро дизида гирифта? Сон тинҷи ака хуяк. Телефон телефонро бишақед. Ака салом алейкум. Больше ака хуб тинҷ. Нигаҳ дора. Ки масхара. Ака алдин худат омадӣ Самар нест. Чи хизмат буд? Занг задани. Охам Самар медунам, ман намедунам. Ку Самар ку? Нест, телефон шада мезанам ин бадура. Катин буд ҷои ши. Э бача ма ҳами як соат шуд дуни мошинда фақат шуморо занг задам. Охи кора шумо кори шумо. Чи хел ман шуморо занг занам? Дар ҷои шумо маро ждать кардем, ман шуморо ждать дорум. Чикор мекунем? Ку Самар охи? Хона дар. Кор дорум ман. Хона? Хай биё бирем агане. Хона мерем? Мерем Самара шаташаб мекунем, бедор мекунем. Монтаж кунем? Аҷоиб шуда, ози ҳофиз биёяд, одами интервю гира, мерава, хоҷ бедор мекунад. Акаҷон илтимос биё бара интервю бигир. Хеле шамил шида. Хайна мо ки ҷуран рафиқам. Нашава даст чапалон. Мо чапанаш дагай мерем, ай Самар интервю мегирем. Оз мерем Самара бедор мекунем мо. Аки Самар бедор кишид бояд ай мо интервю бигирам мо бирем. Тавба кардам. Соз тағои хуби ки буду? Бачаи устод Аюбӣ Муҳаммадалӣ. Ба худо? Зинда бош. Хайна мо мерем. Хона одамо ҳама маска доран, намешноси яхел шумо. Ҳа. Ина мо мерем. Ина омадем, расидем. Бана гане азизон хайрот шуд ба худо. Бо як шомат кори дига дорем. Ҳа рафтем. Вай. Ина мара рӯй кард. Ба сари Самара о чапанаш дага. Мо бирем кура бедор кунем. Эй. Самар. Эй, Самар. Самар. Ина во хуй намекунем. Эй, Самар. Самар! Самар? Э бача. Э бача, ҷаб хови ту? Ӯ хис алдин алдин омадай? Пеши ту. Охи бояд аю табрикот мегирифти, чӣ мегирифти? Дина наёмада буда? Ҳо. Биё бирем, биё. Э бача, оли ман хонуа хестам. Э рафтем дер шид. Кор дора бачаи марда. Я қалан даст сарум абуш. Э не я рафтем. Э бача, хоб. Биё, биё раб раб раб. Я қалан даст сарум абуш ту. Э раб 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 раб. Уна мошина уҷай. Тез тез раб гар дер шид. Э раб гар. Мошин интервюш мегирӣ? О раб гар. Ягон ҷо мебарем, ки мошин дад. Охи кофте сабдишон ку. Ина баъд сихмо гирифтем овардемаш. Ту боши хоб. Охи дина хидмон кофтемаш наёма. Она рафе бикувам. Ассалому алейкум. Одамо биён ай хона бигирам. Кари ака. Дина занг зади чӣ масъала гуфтӣ? Охи дина ман занг задам кор дорам гуфтам. Ҳамин любой время занг мезанам кор набуд мекунам ба ҳамон хотир ракикай додарем мегӯяд. Биё биши бирем. Ман барам телефонам безу мондам хоб гирифтам. Дина навардуса бином рӯи мара. Я ҳафта кор нара хоб кадом мегирӣ ба юз балаги. Хайна чи хеле ки мухлисо дидистен ки ина бояд Самар Қамар мара иҷа интизор мешид. Ман рафтам Қамара айхонашон, айҷогаи хобуш қати азиз бедор кардем, ина овардем. Кӯи ранги разгор вори мара файрӯ кардем. Ту чӣ гап дорӣ? Хеле алафон кард дар телефон. Разгора чи гуфтӣ? Якумаш ки чӣ буд? Якумаш ки салом алайк Қамару на. Хоб. Ховолу ман бошум таймара ховолу. Хай баъд чӣ фарқ дорад Самар? Ҳичи ман барои нам қазанг задам ка срочно. Барои бояд ту бошӣ Қамар. Срочно дина гуфтам биё наомадӣ ту гуфти кор дорам. Кор дорам. Бале, барои ҳамун шаб хоб мурда сари. Барои даъвату кам ки як таманниёти хита таманниёти идоната пешкаши мардум мекарди як канали Самар Қамар. Ин намеқалта. Таманниёти идонаи хита. Мардум бугани. Хай мухлисо, барои ҳамаи шумо иди Рамазон муборак бошад. Бигзор дар ҳамаи иди Рамазон Худованд ҳамеша хирсандӣ бошаву тӯю тамошо бошаву Худоҷони меҳрубон дар ҳамаи Рамазони гузашта ҳамаи касалам ҳамаи хел бигзара бирававу ҳамеша дар паноҳи исмати шуморо Худованд нигаҳбон бошад. Ба канали Самар Қамар обуна шавед. Бисёр хатиёр физо ҳамкорӣ дорам. Навигарош метавонед ки инҷо тамошо кунед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Зинда бошед. Удачи вам, друзья. Салом арз мекунем ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми ғариб. Худо кунад ки ҳаматон соғ саломат бошед. Худо кунад ки ҳами вируса ҳами Тоҷикистони азизи мо дур бисозад. Зинда бошед дӯстои азиз. Иди Саиди Фитра ба ҳамаи шумо табрик мегӯм, ба ҳамаи мусулмоно ин иди бо шукӯҳа табрик мегӯм. Зинда бошед як бор дига. Ба ҳамин канали ҳамин дӯстои мо ки бисёр ҳаҷвнигорҳои хубанд, Самар Қамарҷон, дуромада подписатсия кунед. Боқӣ Худованд нигаҳбонтон. Гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. Гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. Дили пурғус аз ғам сер нагам бирён намемонад. Дили пурғус аз ғам сер нагам бирён намемонад. Таку танҳо ба қабристони торику ба зери хок. Таку танҳо ба қабристони торику ба зери хок. Туро нодида мемирам, ба дил армон намемонад. Туро нодида мемирам, ба дил армон намемонад. Гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. Дили пурғус аз ғам сер нагам бирён намемонад. Як бор дига аз номи кулли санъаткоро иди Саиди Фитра ба ҳамаи шумо табрик мегӯм. Обод бошед. Сад шукр ки иди Рамазон омад, сад ҳайф ки моҳи Рамазон рафт. Ассалому алайкум тамоми мардуми рӯи дунё, тамоми мусалмонони рӯи дунё, хусусан мардуми Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон. Худованди Карим дар куҷое бошед, дар паноҳи азаматаш нигаҳ дорад, аз ин дарду балоҳо шуморо нигаҳдор бошад. Ҳамеша сарбаланду сарфароз бошед. Дар куҷое ки бошед берун аз Тоҷикистон, Худованди Карим соғ саломат ва пеши падару модару зану фарзанд шуморо бирасонад. Бозам идатон муборак бошад. Бо ютуб канали Қамар Самар бошед, подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Зинда бошед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Ҳамаи шуморо бо омад-омади иди Саиди Фитр шодбош мегӯям. Ба ҳамаи шумо ид муборак бошад. Дар хонадони шумо, дар кошонаи шумо тансиҳатӣ пеш аз ҳама, файзу баракати фаровон ва он нозу неъматҳое ки имрӯз аз ҷониби Худованд дар рӯи замин ато фармудааст ва он дастархони шумо пурнозу пурнеъмат бошад ва орзуманди онро дорем ки дар ин варта, дар ин моҳи шарифи Рамазон ва дар ин арафаи ид дуогӯ ҳастем ки аз ин вабоҳо миллати моро эмин нигоҳ дорад ва ҳамаи мову шумо тансиҳат бошем, сарбаланд бошем ва ҳаргиз чунин нокомиҳо насиби мо миллати тоҷик нагардад. Ба ҳамаи шумо саломатӣ таманно мекунем, бурдбории муваффақият, офтоби дурахшон дар ватани азиз ва миллати фарҳангпарвару тамаддунофари тоҷик ҳамеша бо пешвои муаззами миллат тансиҳат бошад ва бисёр хоҳиш мекунем ки худатонро эҳтиёт кунед, наздиконатонро эҳтиёт кунед, зеро саломатии шумо ин саломатии ҷомеа аст. Ҷомеаи солим ин миллати тоҷикро боз ҳам ба қувват месозад. Хоҳиш мекунем ки ваҳм, ҳарос, воҳимаро аз дилатон дур созед ва бо як нерӯ, бо як ҷасурӣ, бо як далерӣ, бо як шуҷоат ин ваборо паси сар намоем. Зиндагӣ идома дорад. Бори дигар ид муборак, ҳамватанони азиз. Ба вақти мастия дар номам чизе намебинам, ба дасти нафси амморам маде ақлу имонамро, ба вақти ҷон супурданам деви маун бар сарам ояд. Зи чанги ола ин ёраб нигаҳдори равонамро, агар чанде гунаҳкорам умед аз раҳматат дорам. Ба ҳаққи саиду камнай нато кун он ҷаҳонамро, ба ҳаққи зоти поки худ, ба ҳаққи ҳашт сифоти худ. Даруни ҷаннатулмаъво муяссар кун маконамро, маконамро. Дар охир ба канали Қамар ва Самар ва Қамар подписаться кунед, ҳатман зангларо бичиқед. Сарк. Сарк. Худ сарк? Ҷамбасти ай тамом начал дама гап загим. Так ҷо. Начал дама гап загим ку? Ай хона бомада гап за гап за омада. Не, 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 сарк. Ҳамаша акн сар кардӣ? Худ ҷамбас кунам? Ту ҷамбас кун. Аввалга тамошобинони азиз, ҳамаи шуморо бо иди саиди фитр табрик ва муборакбод мегӯем. Ҳама вақт сарбаланд бошед, хонаобод бошед. Таша гап за. Рост мегӯям. Ҳама сухани табрикотӣ гирифтем, худмон табрик накунем. Ма гуфтам, успех кардам. Тамошобинони гиромӣ, бинандаҳо, мухлисо, одамое ки дар канали Самар Қамар подписаться кардагиянд, баъд ҳамаи мардуми мусулмона иди саиди фитр қатъи табрик мекунем. Бошад ки ҳамеша дастархонтон пурраи нозу неъмат ва пурраи файзу баракат бошад. Худоҷон беморора шифои комил ато бифармона. Ҳамаи мода, ҳамаи бандаи Аллоҳда Худованд сабру тоқат бита. Иншоалло ай пасиё мо мезгарем, Худо хоҳад. Ахир да чӣ гуфтанем? Ид кард. Муборак шава идотон. Битонен хонаи мо биен. Тухм дорем. Битхел гардакишуна. Ки наём. Ком мардак шава бихеза бияд гардакиша бигире. Э бача абуҷон гуфт кардӣ тухмора биё ҷасаме пиш пичидаста. Мардак. Ма ин гардакиё додем же. Ина гирифтам, пешан гирифтам. Шона сияҳ мекунӣ тухмо я одам пичидаста. Бобо кумужик боша бира. Мо хонато мием ку дар дастмо қопча. Мо да жвачка, конфет, чупа-чупс натин. Мо да карчка, пиёз, равған, орд. Не, хеб ки бача туй дора. Шӯхӣ бекунем, сарбаланд бошед, зинда бошем. Ба канали Самар Қамар обуна шавед. Рост мегаӣ. Фаромӯш накунед. Фаромӯш накунед. Ин қадар меҳнатҳои мо, азобҳои мо барои шумо. Ташаккури зиёд. Чӣ мегӯянд? Дастгирии шумо пешравии мо. Пешравии мо, хурсандии шумо. Зинда бошед.